Салом, салом, дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадем ба канали мо. Чӣ хеле ки мебинед, ман ош тайёр кардисам рӯзи якшанбе. Чӣ хеле ки гуфта будам, рӯзи якшанбе ош мекунем. Ош тайёр кардисам ва инҷа очамшо нав омада. Небинед, бо якта подарка бардошта омадиян. Ман хеле вазачо харидиян бари вай. Мо хеле надоштем, гӯем, барои вай рӯи хона. Ха, якта буду, шаш дона дошт, тамом. Бо шаш донаи дига, гӯем. Анами хел, ба ҷое ки мо подарка кунем, очамода, очамшон мода подарка овардиян. Саҳар кати бозор рафта буданд. Анами хел, дӯстони азизу гиромӣ, кӯдако омадиян ва ғарвуғур кардистанд. Ҳозир хеста ман авқота обошо андохтам, як бор вай хона пол молоша шута тоза кунам, баъд вай гилемоша партоем. Мана, дӯстони азизу гиромӣ, бисёрои худои ман, аввал, аввал, аввал тоза бо шиша бардоштиян омадия. Мана, диваннои кӯдако тайёр шудагӣ, мана ами хел ранг шудан. Онҷо рафтем, онҷо рафтем. Мана. Нилуфар кати муслимана ай куча нав омадан. Ман инҷо полоша шуштам, чангоша тоза кардам, трезаҳошам низ шуштам, полностью балкома аҳамият натиҳед, тамошобинон. Трезаҳои шуштам, хел топ тоза шуда. Нас хаёзи ман ин усталча низ, агар касе донад, ин усталча хел баланд буд. Шавҳарам гуфтам, ки почашу бурен, хел паст куненша, то ки кӯдакҳо хел. Нилуфар бисёри бадам хел заминда мешинату баъд менависад. Баъд гуфтам, заминда накунату, мана ҳаминда ба ҳазур шишта расм кашад. Ma, ma. Osnято боло. Боло. Янамихел, ҳози обед мекунем, баъд гилемоша мепартоем. Дӯстони азизу гиромӣ, бинед, ҳоли мо на матрас неста. Мана мо матрас ки надорем, хел курпача партофтем. Бинед, аллакай кӯдако сразу мо хоб дорем гуфта хорафтестанд. Манам хел партофтем, гилемаша низ мана партофтем, курпа, ҳоли простин муростинои ҳозир мегирем. Дӯстони азизу гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, мо ҳамин хонаи гӯя манам хел хай тайёр кардем. Рости гап, ман да худамда беҳад беҳад маъқул, ман хурсанд. Чӣ хеле ки ман мехостам, ҳам хел сохтему кардем. Ва асос танҳо ҳамин вай мондагӣ аст, чӣ мегӯянд, матрас ва телевизор. Намедонам, ҳоли шавҳарам гуфтестанд, ки не, ҳоли телевизор инҷода алоҳида мехарем. Рости гап, телевизор беҳад қимат ҳаста ва ман намехоҳам, рости гап, телевизор харидан. Барои ман ҳамин телефон, планшет, вайфай бас аст. Хай, умуман гӯем, мебинем, хай, бо оянда чӣ мешавад. Ва асос барои мо ҳозир матрас гирифтан дар кор. Хай, ҳозираш имконият надорем харидан. Чӣ хеле ки гуфтам, матрас якташ 450 сомона, яъне дуташ 900 сомон мешавад. Ва хай, кай он вақте ки пул шавад, гӯем, ҳатман рафта мехарем. Ва анам хел фикротона нависен, дӯстони азиз, ки чӣ хел шудан диванчаҳои кӯдако. Ба худи ман беҳад беҳад маъқул шудан. Ман худам, чӣ хеле ки гуфтам, чӣ хеле ки манда маъқул буд, ҳанами хел шудагӣ ҳастанд. Чӣ хеле ки мехостам, ҳама хел шудан. Ва худо ба шукр, Сиёвуша қадаш намерасад. Бинен, усталча монда мебуродаку. Мана инаш розовый, инашам хела кабути паст, ваиш низ розовый пастакака. Иниша камтар сафед кардем, ки то каме, гӯем, хел як хел ранг нашавад, бо камтар дига хелтарак шавад. Охай, фрогир бо гашта бро. Ай, худои ман, Сиёвуш, тамом ака. Манам хел акнун ҳаракат мекунем, ки ҷудо ҷудо хоб раванд, яъне алоҳида хоб раванд. Мебинем, хай, Сиёвуш, нағалтен, бо мебинем, кани чӣ хел мешаванд, гӯем. Асос имрӯз Сиёвуш, имрӯз Нилфар кати момош рафт. Пага ҳаштум, пага ҳама ҷо выходной, мода низ выходной ҳастай. Уборка, корубор аксар мешад. Имрӯз дароз танҳо ҳамин полояша кидаму, обоёяштаму, гӯем, трезаҳоя пурштам ва пол пылесос кардам. Гилемоя мехоҳам, комодшона якбор полностью холӣ карда, дарунаша тоза кунам. Худат фуро ака, Сиёвуш. Мехостам, ки балконма уборка кунам, баъд гуфтам, ки хай, бегоҳи рӯзда, аз паго саҳари хубтараш, ки саҳар кати бо кор нағзтар ҳаст гуфта, барои ҳамин пага саҳар уборка мекунам. Ҳозир шишта вай кардам, чӣ мегӯянд, каме монтаж кардам, проверка кардам. Имрӯз дар рӯз умуман, гӯем, ман ватсапда ҳеҷ када ҷавоб дода ҳатто натонистам, беҳад серкор будам. Ҳанами хел, дӯстони азизу гиромӣ, биёед, ҳамин кати влога ба охир расонем. Акнун дар бораи диванчаҳо гӯем. Хай, бо саволҳо бошад, ҳатман нависед, фикротона нависен. Хай, ҳозирашда ҳам хел очам кати ду қабат курпача партофтем шуна. Якта, худо раҳмати, хуштоманам аниқтараш дута, гӯем, хел ранги матрас бар ин курпачаҳои ғафс додагӣ буданд, чени ҳамин диванчаҳо будай. Хай, бараш камтар тангтару вай кушоду, гӯем, дарозиш нағз буд. Ва очам кати дукаса якта курпачаи дига, курпача не, курпае гирифтам, хел чени ҳамин диванчаҳо кардему, ба айболош вай партофтем. Хайам хел простынь кардаму, хел мондем шуна. Ҳозирашта хай, ҳамин мешавад, то ки хоб раванд. Асос он ки болошта ба ҳазур хоб рафта мешавад, то матрас гирифтана одат кунанд. Бинем, кани чӣ хел хоб мекунанд, намекунанд, гӯем. Барои ҳамин ҳозираштам хел мондем шуда. Нилфар мишкачош онҷо хоб мондак ва худаш гирехта рафт хони момош, гӯем. Анам хел, дӯстони азизу гиромӣ, ман фикрҳои шуморо интизор ҳастам. Ҳатман нависен, ки чӣ хел шудан диванчаҳо. Усталча низ краска тамом шуд. Нагӯен, ки чи ба почоша краска накардем, барои он ки краска тамом шудак. Ҳамин болошта гӯем, ба зур хел расондем, хел ҳама ҷоша шакида шакида гӯем, ба зур расондем. Биёен, камтар гап занам, 5 минут шуд, ман уже гап задестам. Хай, дӯстони азизу гиромӣ, то дидори оянда дар паноҳи Худо бошед, ҳамеша худатона эҳтиёт кунед. Хай.